дар рӯзи охири чемпионати Осиё оид ба гӯштини кураш рақобатҳо миёни сангинвазнҳо сурат гирифт ки дар ин миён варзашгарони тоҷик соҳиби 3 медал аз ҷумла 1 тилло ва 2 нишони биринҷӣ шуданд. узви тими миллии кураши кишвар Ҳамроз Раҷабов дар нерӯсанҷиҳои вазни то 90 килограмм ҷилои ҳунар намуд. ӯ бо нишон додани гӯштини хеле зебо се рақиби хешро мағлуб сохту ба даври нимниҳоӣ роҳи хешро ҳамвор кард. вале дар ин марҳила паҳлавони тоҷик аз дасти варзишгари узбек Ҷонибек Қазоқов бо 1 чалаву 1 ёнбош мағлуб шуд. баъди ин нокомӣ курашчии тоҷик барандаи медали биринҷии вазни то 90 килограмм дар чемпионати Осиё гардид. дар рақобатҳои вазни то 100 килограмм кишвари моро Улуғбек Раҳимов муаррифӣ намуд. Мавсуф баъди шикаст додани се рақибаш ба марҳилаи нимниҳоӣ баромад. Улуғбек дар ин марҳила бо номайандаи Ӯзбекистон Ботир Холиёров нерӯсанҷӣ намуд. дар дидори ниҳоят мушкил курашчии узбек бо дарёфти 1 имтиёзи чалла шаҳди ғалаба чашида ба финал баромад. Улуғбек Раҳимов бошад барандаи мақоми сеюми вазни то 100 килограмм дониста шуд. дар чемпионати Осиё Шакармаҳмад Мирмамадов дурахшиши олӣ нишон дод. ин паҳлавони сангинвазни тоҷик дар вазни 120 килограмм ҳунар намоӣ кард. Мавсуф бо шикаст додани се варзишгар аз кишварҳои гуногун ба рақобати ниҳоӣ роҳ ёфт. варзишгари узбек Бекмурод Олтибоев дар финал барои ба даст овардани нишони тилло бо варзишгари тоҷик мубориза бурд. дар ин сабқати ниҳоят мушкил ҳарду паҳлавон 1 ёнбошӣ ба даст оварданд. аз лиҳози он ки охирин шуда варзишгари мо ин имтиёзро касб кард, ғалабаро ба даст овард. қобили қайд аст ки дар умум варзишгарони тоҷик аз чемпионати Осиё оид ба кураш 8 медал, 2 тилло, 2 нуқра ва 4 биринҷӣ ба даст оварданд. ба ғолибон ва ҷоизадорони ҳамаи вазнҳо дар поёни рақобат медалу сипоснома супурда шуд. бо шарофати музаффарияти Шакармаҳмад Мирмамадов суруди миллии кишвар садо дода парчами давлатӣ парафшон гардид.